ба ҳуҷҷат мондани поварақ. барои дар ҳуҷҷати худ мондани поварақ мо вкладкаи ссилкиро пахш менамоем ва аз гурӯҳи тугмачҳои сноски пахш мекунем вставит сноску. хеле ки шумо дидед, хатчаи мо дар охири ҳамин сархат мавҷуд буд ва пахш намудем тугмачаи вставит сноскуро ва дар поён мо инҷо поварақи худро менависонем. масалан менависонем S айни дар кавичка ёддоштҳо саҳифаи ҳарфи аро ки пахш намудам, барномаи мо шакли қаламро гирифт. саҳифаи, фарз мекунем мо ҳарфи феро ҳам чидем. садриддин айни ёддоштҳо саҳифаи 45. ҳамин тавр мо метавонем сноскаро, мебахшед, поварақро, яъне бо забони русӣ сноскаро ба ҳуҷҷати худ гузорем ва ҳангоми ба шумораи 1 нишондиҳандаи мушакро овардан, анинҷо поварақи моро нишон медиҳад. S айни ёддоштҳо саҳифаи 45. ҳамин тавр мо мегузорем поварақро. баъзеҳо дар охири саҳифа бо шрифтҳои хурд баъзе ҳарфҳоро мечинанд ва ба таври худ поварақ мегузоранд ки ин тарзи нодурусти гузоштани поварақ мебошад. барои он ки ҳангоми илова намудани матн ба саҳифа, поварақи онҳо ба саҳифаи дигар мекӯчад ва шакли ҳуҷҷат вайрон мегардад. ҳамин тавр поварақро мо метавонем дар охири саҳифа гузорем. ман инҷо фарз мекунем мегузорем боз як поварақи дигар. лоиқ шералӣ модарнома саҳифаи фарз мекунем 23. яъне мо фарз мекунем ки ҳамин калимаро мо аз модарномаи устод лоиқ шералӣ гирифтагӣ ҳастем ва инҷо мо ишора менамоем, яъне поварақ мегузорем ба ҳуҷҷати худ. поварақро ҳамин тавр мо метавонем дар охири ҳуҷҷат гузорем. агар шумо аҳамият диҳед, баъзе поварақҳо дар охири ҳуҷҷат ҷамъоварӣ шуданд. дар охири саҳифа не, дар охири ҳуҷҷат. барои дар охири ҳуҷҷат мондани поварақ мо пахш мекунем тугмачаи вставит консевои сноску. яъне инҷо дар охири ҳуҷҷат
шуморагузорӣ шуда тамоми поварақҳо ҷамъ меоянд. ин барои читавр мондани поварақи мо зарур аст. ва акнун ҳангоме ки мо пеш аз поварақи ду матнро мечинем ва поварақи мондаи мо калимае ки мо ба он ё ҷумлае ки мо ба он поварақ мондем ба саҳифаи дигар ки гузашт, аллакай поварақи мо низ ба саҳифаи дигар мегузарад, яъне ба ҳамон саҳифае ки поварақи мо дар он ҷо қарор дорад, дар охири саҳифае ки поварақи мо дар он ҷо қарор дорад. ҳамин тавр мо метавонем поварақро ба монанди матни оддӣ ҷудо намуда онро ҳар гуна танзимот ворид намоем. Масалан, метавонем курсивӣ кунем, ғазфтар кунем, жирнӣ кунем, ба истилоҳ дар зераш хат кашем ва дигар амалҳое ки мо метавонистем ба матни оддии худ амалӣ гардонем. Шрифташро дигар намоем, масалан андозаи шрифташро дигар намоем ва дигару дигар, рангашро дигар намоем ва дигару дигар. ҳамин тавр шумо тарзи дуруст мондани поварақро омӯхтед. бо ҳамин дарси навбатии мо ба охир расид.